ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. бениҳоят хоҳиш кардам ки тезтарак видеои кардора партоем ки бетоқат шидем. дар ватсапу дар имо клиентҳо беҳад навистанд. плани имрӯз видео кардан надоштам, не ки ба хотири шумо ҳаракат карда ҳамин рӯз видео ба навор гирифта мепартом, видео сар мекунем. айнамихали платияи ғавсакаки зимистона, ҳамихал дарози то полай, размери 42 то 48 астай. Стандартный размерыш. Намхи ғавсака ки хушой беҳад тана аҷиб буд места, партофта места. Фигураи аптиягид намекна. Нархиш 2000 рублай. Ҳамия расветкаша заказ кардагим. Ҳоз бо дига моделҳои заказ кардагима нишонтон метиём. Инай диги модели мо ишам ҳамхел типа вязаняй, нам ғавсака ки барои нами зимистонай. Набинем жемприяй. Юбка ва кофта, юбкаш сиёҳай. Кофташ ҳамхел сердишка сиёҳу гӯем. Тагаш сафед ҳамхел жемчуко дора, беҳад базиби хушрӯай. Качестваш дам гап нестай. Нархирам 2000 рублай, размеро 42 то 48 ирам. Ҳамхел юбкашда киса дора бо. Ҳамхел беҳад хушрӯакай. Базибакай. Инаш камтар удлинёния, бинени кофташ. Камтар ҳамхел фромадагияй. Айдур нишонтим бинед. Камтар освещение хонаи ма қарушани хушрӯ нестай. Хай ба фирмки маълумай. Размеро чихеле ки гуфтум 42 то 48, нархи ирам 2000 рублай. Кофта ва юбка. Намхе жемпри ғавсака ки хушрӯай. Доставка ма ба почта Россия ба ҳама шаҳрҳо равон мекунем. Дар номерои мо нависен: имо, WhatsApp, Viber, Telegram. Заказтон оформид карда хуdo хоҳад ҳамрӯз за худаш равон мекунем поштакатӣ. духтаро бо айнаи дувойкҳо овардем. Остинош қати бурукаш тёмно-синияй. намихел модели аҷиб буд ба зеб. Шапкаш молочнияй. Размеро 44 то 54 ай. Нархи ирам 2400 рублай. Ранги ҳам дувойкҳои пешинамон. Нархиш. Тканаш двухниткай, качестваш аҷоиб будай. Шута мепуши, на пад мезана. Гӯем чизи Турсия ба ҳама маълумай, беҳад материалош нағзай. Шутан кати ҳечи намешава. Инам хел айзону камтар фромадагиай, калта нестай. Айзону поёнай. Бурукша ҳам хел кисача дора. Камтарак разреза бинед, гама как. Бурукаш киса дора. Пешам ин хеле якта кисача дора. Нархш 2400 ай, размеро 44 то 54 ҳастай. баъд айнаи хели платиёи дароз, размерои калон заказ кардам. Светчам беҳад аҷоиб буд, хушрӯай. Ай бо дувойкам заказ кардагим, ҳами свет. Пешам хел замокай, ранги абая ворияй бинед. ҳам хел дарози хушрӯай. Размеро ай 52 то 58 ай духтаро. Инам хел. Нархи платья 2200 рублай. Капюшон дора. Двухниткай ирам. аҷоиб буд ба зибай. Ҳам хел ҳам размери калон, ҳам гӯем размерои майда. Ай ҳамаш заказ кардам. Ин дафъа борум чихеле ки гуфтам бисёртарай, ҳаракат карда тез навор карда ҳамаша нишонтон тиём, видеои дур дароз накарда. баъд айнаи хели спортивни овардам. Ирам размерои калонай духтаро. Занакои гӯем камтар синсалои вайда, камтар калонсолода хел безамок маъқул мешава. Платиёи дарозда калтавқа маъқул намеша, рости гап ба фикрам. ҳами ваём уже фаҳмидам ки клиентои ма бисёр мепурсанд ҳам хел платиёи дарозтар биёрем барои занакое ки камтар уже син соли мо меган намешава короткиҳои дувой карда. Инам халиё заказ кардан. Марҳамат, размерои ирам ай 52 то 58 астай, то 60 ам даже мешава. Инам хел платия дарозай, без замок. Кадомеда чихали буфура, замокдор шам астай, без замок шам астай. На любой вкус, как говорят. Инам хел осинош бардовияй, надпис дора.
остиноинаи иснаш серия, темна серия, қадрш 30. нархи ирам 2200 рубля духтаро. размероша гуфтам ай 52 то 58-60 мешава. аҷоиботе качестваш. Двухниткаи ғавсака ки хушрӯй. фикрам ки дар видео маълумай качестваш ки хушрӯй. ози аи пештар нишон додам, ваям киса дошта. Кисаошон хеле глубокӣ ваям. Чихри хушрӯн кисаошон. ваишам киса дошта, ишам киса дора. баъд духтаро айнаи плашовкаҳои дароз овардам. ҷинсовка ҳай, дарунаш подклад дора. дарунаш подклад дора, михел ғавсакай. гӯем баҳорина, тирамоҳина. ҷинсшам ғавсаки хушрӯй, плотния. кисачаҳо дора. кисаоша хай хитон ҳуй мекунем. кисаоша ози маҳкамай. баъд пажалани хитон хоҳен ҳуй мекунем кисаоша. дарунашда михел подклад дора. размери ира ами 3 дона мондагия ба фикрам. 6 дона буд, 3 дона уже гӯем падзакас омади ё. намхел капюшон дора. капюшон хел калони хушрӯй, мебурмай барфай мебурам, дар сарат мекашӣ. ҳам замокай, ҳам кнопка. дарозиш ина гӯем хела дарозай. утук накардама. дарозиш хела дарози хушрӯй гӯем ина ай. чанқа гӯем меаҷаб мондагӣ то полай гӯем. биҳад ваи хушрӯй. удобни нағзай ки навқа дарози бадай, на калтай бадай. на дар замин овқа шакида мегӯем пушида мегарди, на калтай бадай. размеро чанд мондагиай? 48 мондагиай, 54 мондагиай духтаро. бо 44 мондагиай, 3 размер мондагиай. нархи ё 3000 рублан духтаро. ин подкладаш снимат намешава, михел прошиттай духтагиаи. 44 ҳастай, 48 ҳастай, 54 ҳастай баъд размеро. нархиш 3000 рублай. михел утеплёнияй. айнаи спортивни двойка ҳастай духтаро. ина гӯем расветкаша бинед. чӣ хел расветкаи ба зебай. остинашам хел полоскаи сафед дора. ай як тама 44 хидмда гирифтам. биҳад аҷоиботай хидм дар хона фақат пушида мегардам. инҳа барош ваяй. амхе полоска дора барошам. короткиш то гӯем калтагиш то зонуяй. 95 ба фикрам. размеро ай 46 то 52 ҳастай. 52-54 ҳастай. барои нами хонапӯшӣ даже ай болош ягон хе безрукавка пӯшида биромадам берунда биҳад удобни нағзай. дар хонам як тама аями бишкек усул бишкекати кор мекардам зимистон да заказ кардагӣ будам. ина ай да танамаёзӣ. фақат ҳамира пӯшида мегардам. инам хеле ирам. просто и тынкакай маечния ваеш. ин ғавсакай двухниткаи. ваеш тканаш двухниткаи. двухниткаи ғавсака ки хушрӯй. ай ин танайма маечния тынкакай. инам хел размеро чӣ хеле ки гуфтам ай 46 то 54 ҳастай. нархиш 2400 рублай духтаро. инам хел безрукавка кати мепӯшӣ. безрукавка камтар дарозтарай. ин безрукавка 2300 рублай нархиш. размеро 44-48 мондагиай ба фикрам. 44-46 мондагиай. ба фикрам ки 3 размер мондагиай. 42-44-46 ай ба фикрам. 3 размер мондагиай. инам хел мех дора. чӣ хел мехш аҷоибот хушрӯй. аями ма ба хидма гирифтагиам қатӣ. инам хел двойка аҷоибот ба зебай. касовкичаи сафед кати биҳад хушрӯй. ина духтаро светаш хакияй. свети хакияй ами куртка. безрукавка охи. 3 размер мондагия. иёрам падзакас омадагӣ будан. 6 дона буд. яташа хидм гирифтам, даташа роӣ кардам. ами сетаи дигаш мондагия. марҳамат 2300 рубл. размеро 42-44-46 ҳастай наличи.
духтаро ай плашовка бо овардаги ма даруни ина ман хел утеплёния ранги вай джинсовка и камтарай вай тинктарай ирам остиношам хел падкладая даруншам хел камтар утеплёния размеро 42 ҳастай фикр мо 42 ҳастай 48 ҳастай баъд 52 ҳастай ами се размер мондагиай ай ирам нархи 2800 рублай духтаро капюшон дороз капюшонша бичаспонам инам хел капюшон дора духтаро капюшонша ам хел падклад дора ранги гӯем танаш хел падклад дора марҳамат кардам дар кор бошад дар номеримон нависин гуфтиам урусоки а как же без тройка инам хел свети тёмнасини беҳад базебай духтаро футболкашам хел сафедай танаш тёмнасини инҷаш ранги тройкае ки як бор пешина овардаги будам и бори последниву перед последним борум буд ва инҷош лави доманаш вай дош ам хел сетка дош ина ам хел китиф сетка дора падкладай ай так ай було ам хел сетка фасон кадаги беҳад аҷибу чотки базеб датанай одам мешина футболкаш остин калтай духтаро инаш бекапишонай инам хел дарозиш то зонувай духтаро калтай бад нестай беҳад базеби хушрӯай нархи 2500 размеро ай 44 то 54 ҳастай то 52-54 ҳастай ба фикрам да ҳамиҷа видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам дӯстони азиз ба фикрам бо ҳаста ягон модели дига оне ки ҳозираша ҳамиқа бо иншоалло дар видеои оянда навор карда мепартом якта видеои пешинара дар якум комментари закрипид мекунам борои вай дафангиам якта дата мондагиай ай модело ягом чи маъқултон нашид ай вайам дуромада бинен ягом чизи ба дилтона ҳатман меёвен моделои назмедаги ма дувойка тройкаай ай ҳамада гӯем ҳамихали чиз омада маъқулай ҳаракат мекунам бисёр ҳамихали чизо заказ кунам бо шумо чӣ желани дорен чӣ мехоҳен дар ҳами канали ма дидан имина либос чӣ хели модело шумода маъқулай метонен заказ кунен ма ҳатман ай турция ҳамаи борои мо ай турция дар бораи оянда заказ мекунам қатъи борои дигари мебиёед иншаалло дар оянда нияти магазин кушодан дорам ҳатман камтар бачаҷонам калонтар шава иншаалло ба мақсади орзуам иншаалло расиданиям ҳози бачаак майдаакай барои ами ҳозираша хонада кор кардистам ҳаракат мекунам нархи даступ накати шумода пешниҳод кунам нархи ма ай нархи бозоро ай нархи магазино арзонтара барое ки ма аренда пули намеспорам баъд рӯзи дароз дар магазин савдо намекунам барои ми ай магазинову ай гӯем бозоро хеле арзонтара нархи навоӣ ки дар канали ман мебинен качестваш аҷоиботай ҳама чиз ай турсиян ҳамаш нагӯем дар видео маълумай ки бачаҷони ман гиряда даромад тоқатш гӯем тамом шид тамиҷа видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам марҳамат нависен заказ кунен то видеои оянда дӯстони азиз худо ёру мададгори ҳар яки мову шумо